Салом духтаро созер нағзен саломатиятон хубай навори навбати боз ҳам аз анамин магазини Victoria's Secret бозори Корбон тарафи Тилло бозор чорум дарвоза диден байни сеюму чорум дарвоза мешава анами магазин духтаро аксияи беҳад хуб рафтестай пижамои фасона арзон кардаган 50 сомон кардаган аз ман нишонтон метиҳам марамат касе доставка дар кора ёки омадаи пеш диданен биёен ина духтаро вориди анами дарвозаи чорум ки гаштен марҳамат риади магазинои шишагӣ мешава магазини рақами 126 аз ҷама набор бисёр дорум ина аз якта ба якта ма шумо да аксиёра нишон метиҳам рабинем бори новинка авардиан ино чанд сомон 50 сомон марҳамат барои хона сабукак паплинаи чанд тагил дора диден доставкаам доранд духтаро мана бинен чӣ қадar светкои хушрӯай ёки биёен ай пеш бинен духтаро ёки марҳамат метавонед дархост кунед шумо да доставка мекунед шута мепӯшен 50 сомон баъдан духтарако анами пижамора диден 100 сомон я 120 сомон будан ҳозир 50 сомон шудага кадомеша ки мегирен двойкая духтарако то 60 размер ҳастай пахтаги тоза ина 50 сомон каседа дар кораи марҳамат камондагия рақамои телефони савдогар ҳаст дар WhatsApp нависен бо маълумоти бештара аз худаш гирен духтарако ана духтаро ана инаму двойкошон ҳамаш турецки тозаяй нархошон 250 сомон буд ҳозир 100 сомон шудагай фасониша бинен ҳеччи намешава ина марҳамат каседа дар кораи нависеншона 100 сомон да метиҳан аз 250 сомон 100 сомон кардан биёен духтаро ай пеш бинед ёки дархост кунед доставкатон кунанд анаи моделоям акция шудагай турецки тозаана пахтаги хушрӯ 100 сомон шудагай марҳамат касе дар корай озима якта ба якта нишон метиҳам духтарако бинен 100 сомон мана дидед то 8 марта акцияй 100 сомон мана бамбукай материалаш ана иҷада модел бисёрай инамино ҳамаш 100 сомони духтарако кадомеш дар корай биёен тамошобино 100 сомон интихоб иҷада беҳад бисёрай бо хутон омадаи пеш бинен духтаро инаи пижамо Victoria's Secret тозаошан качестваш беҳад хуба ина бори оригинал ино 250 будан ҳозир то 8 марта акция рафтестай нархшон 150 сомон бруку амхевайшай кирташай ана баъд бо инаи модели шортик дораш 100 сомонай мана тоза бори оригинал касе дар корай нависен интихобшон хеле зиёда иҷада бо биёенай пеш бинен чунин духтарако бинен қафасонай аҷоибот хушрӯ пинюарои фасон овардаган пижама маечка ҳар он чизе ки мехоҳен марама духтарако биёен ай пеш борошона бинен интихоб хеле зиёда иҷада ана пинюарора бинен беҳад фасон беҳтарин варианто барои шумо духтарако марҳамат як бор дигар такрор мекунем иҷа бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза мешавад яди магазинои шишагӣ 126 магазин аксияи беҳтарина пешниҳод кардаган дер накарда биёен духтаро